ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаамонро аз омода кардани субҳона сар мекунем. имрӯз овсяная каша тайёр мекунем. Марҳамат, тамошо кунед. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. бонувони азиз, шуморо ба кор ба ширкати Атоми даъват менамоям. ширкате ки дорои маҳсулотҳои хубу аълост. дар ширкати Атоми ба ғайр аз ба даст овардани косметикаҳои босифат, баъдҳои беҳтарин, шумо метавонед командаи худро сохта маошҳои хубро ба даст оред. дорои ин гуфтаҳо шумо метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависта маълумоти пурраро гиред, маҳсулоти беҳтаринро харидорӣ кунед ва метавонед командаи худро сохта ба маоши баланд бароед. рақамҳое ки дар рӯи экран гузоштагӣ, ин рақамҳои телефонии духтараки командаи ман ҳаст. марҳамат, нависед, корро мефаҳмонад, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. инҷо духтаро чӣ хеле ки гуфтам каша омода карда истодам ва ба пуррагӣ ба шумо навор кардам. бисёриҳо хоҳиш кардагӣ буданд ки тарзи тайёр карданамро навор кунам. дохили каструли 3 литрава 1/2 литр об илова мекунам ва шир 2/2 литри дигар. анами хел крупая дар дохили каструл медозам. тақрибан 7 дақиқа меҷӯшад ва газа хомӯш мекунам. меистад 5-10 дақиқаи дигар каша тайёр мешавад. ва боз як чизи дигар духтаро, ана ҳамин каструлкае ки каша пухта истодам, ман аз магазини Магнит харидорӣ кардам. нархаш 400 рубл духтарои азиз. беҳад нархи дастрас ва фикр мекунам ки барои оилаи калон посудаҳои қимат лозим нест, ягон зарурият нест. посудаҳои арзон мегирам, ман харидорӣ мекунам ва вақте ки уже 1 сол 1.5 сол истифода бурдам, кӯҳна мешавад, мепартоям. барои партофтан жалка ҳам не гуфти гап. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن. زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. زندگی модарони азиз, инҷо бошад ман баҳри шумо як витамини беҳтаринро пешкаш менамоям. витамин С аз ширкати Атоми харидорӣ кардам. метавонед бо дили пур ба фарзандотон, барои аҳли хонадонатон харидорӣ кунед. дар дохили коробка 90 дона аст духтаро, 90 то анами хел саше ҳаст. шумо метавонед дар як рӯз якдонагӣ истеъмол кунед ё ки барои фарзандатон дар як рӯз якдонагӣ диҳед. витамин С барои чӣ лозим аст? барои мустаҳкам кардани иммунитет, барои аппетити кӯдак, яъне иштиҳои кӯдака меорад. хубии ин витамин дар он аст ки духтаро дар як рӯз як дона истеъмол мекунед. духтарои азиз, хӯроки мо омода шуд. инҷо шавлаи тоҷикӣ тайёр кардем. камтара ҳозир равғани зард ҳаст ку, равғани тоҷикистон асамон илова мекунам барои болаззат шуданаш ва зелени деҳқонӣ агарот.
Дети сейчас будут кушать чуть позже. Да сейчас пусть кушают, сегодня время уже... А, ну ладно, через час пусть. Потому что они же так поздно завтракали. Все. اینجا باشه دخترها کلینکم پیچانچنی تورت آماده کرده ایستاده است. برای پیچانچنی تورت تیار کردن به ما انمی خیل سبزی کتی زیربک لازم است. خدمت نیست، نقشی خدمت نیست. همراه من اکنون غیر از علمت نیست. در راه وجودم نقشی خدمت نیست، نقشی خدمت نیست. بازو که دلی از هجر تو خون است، استاره بختم هر لحظه نگو